Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаи мо аз анҳамин пухтупаз сар мешавад. ман имрӯз барои кӯдакон субҳона тайёр кардам. фарзандонам хоҳиш карданд ки имрӯз каша напазам ва ягон намуд выпечка бо орд яъне хамирӣ тайёр кунам. ҳоло бачаҳои ман аз хоб бедор шуданд. дӯстони азиз, мо ҳама каса субҳона мекунем ва баъдан влогамонро давом медиҳем. тамошобинот дар ин ҷо Настенька анами поделкаашро ҳозир сабират мекунад. мекушоем ҳозир. ана тамошобино кушодем. дар ин ҷо ана ин хел дерева счастья будааст. дарахти хушбахтӣ ба забони тоҷикӣ гӯем. ва анҳамиро ҳозир ҷамъ мекунад Настенька. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, салат бо крабовой палочка, кукуруза, биринҷ ва тухм тайёр мекунем. пешакӣ мепазем биринҷро хунук мекунем ва баъдан дигар ингредиентҳоро майда мекунем ва ҳамаашро бо майонез омехта мекунем ва баъдан ба холодильник мемонем барои он ки ақаллан 2 соат истад ва майонезро ба худаш гирад. дӯстони азиз, дар влоги имрӯза ман як рӯзи моро ба шумо омода кардам. чӣ хел ман дар як рӯз чӣ қадар пухтупаз мекунам, дар ҳамин бора ба шумо влог омода кардам. дар ин ҷо бошад Настя поделкаашро ҷамъ карда истодааст. бо кӯмаки газмол мекунад. анҳамин гулҳоро гарм мекунад ва шаклашонро иваз мекунад. پیوندی من باقی امیدم حاصلم، دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم، ارمان ندارم گر ببینم بختی تو فرزندی من صبحی سعیدم هم دلم، فرزند من دل بند من شیرین من. Я собрала наше дерево счастья, чтобы в нашем доме всегда было счастье, улыбка и смех. И вам, друзья, я желаю вам счастья, любви и здоровья. пирогро ман ҳар дафъа бо ҳар намуд мева мепазам. хамираш як хел анҳамин 1 стакан манка ва 1 стакан равған, 1 стакан шакар, начинкаашро бошад, хайр меваашро бошад, ҳар хел медозам. имрӯз бошад нок медозем ба ҷои себ, ба ҷои смородина. ва имрӯз аслан пропорцияш 1 стакани, лекин ман имрӯз бисёртар хамирро тайёр кардам, ба хотири он ки хайр одамо мо бисёр медонед ҳаматон. ба ҳамин хотир хамирро двойной порсия кардам. мехоҳам ки дар вақти каникул барои фарзандон анамин хел аз хамир бисёртар тайёр кунам, барои он ки дигар рӯзҳо наметавонам, рӯзҳои будни гӯем, рӯзҳое ки дар детсад дар мактаб ҳастанд, барои он ки бояд аз мактаб пешвоз гирам, гуселонам ба мактаб, ба детсад, ба ҳамин хотир вақти зиёд надорам. ҳоло бошад анамин себро ҳам майда мекунем. 3 дона нок ва анамин себро ҳозир майда мекунам.
ва акнун меваҳоро мечинем хушрӯ карда. ва хоҳарони азиз, дар ҳамин ҷо мехостам ба як комментария ҷавоб диҳам. Як зан хоҳар пурсиданд, ки барои чӣ кӯдакони беморро гирифтам. Якумаш ки ман намедонистам ки бемор ҳастанд, дуюмаш ин ки кӯдак гуноҳ надорад ки бемор аст, ва сеюмин ки гуфтанд ки онҳо ба фарзандони худам сироят, касалияшон чӣ хел аст, сироят кунанда яъне гузаранда ё ки не. Хоҳарони азиз, ташаккури зиёд ки ташвиш мекашед, дар бораи фарзандони ман фикр мекунед, дар фикри фарзандони ман ҳастед, лекин не, касалияшон сироят кунанда нест. Айни ҳол сухан дар бораи бачаҳои приёмни ман рафта истодааст. Не, дӯстони азиз, касалияшон гузаранда нест. Ин касалияшон модарзод аст. Ман якчанд маротиба гуфтагӣ будам ки ба ин касалӣ бачаҳои ман аз сабаби он ки модарашон тарзи зиндагии ношоиста дошт, ба ҳамин хотир яъне нӯшидан, сигарет кашидан, ана ҳамин хел ҳолатҳо ба сари майнаи сари кӯдак таъсир кардааст. Ба ҳамин хотир кӯдак гуноҳ надорад ва инҳо аллакай ман касалияшонро баъд аз Лёняро баъд аз як ҳафтаи ба хонамон овардан фаҳмидам ки касале доштааст. Баъд як ҳафта пас аллакай қувваи ҳамун успокоительни доруҳояш рафт ва баъд Лёня характерашро нишон дод, тарзи рафторашро, ва фаҳмидам ки носолим аст. Лекин ман нагардондам ба хотири он ки хайр аз уҳдааш баромада истодам, ҳозираш ба баромада истодам аз уҳдааш. Хайр оянда калонтар ки шуд, бузургтар ки шуд, мумкин ягон илоҷ меёбем. Хайр ҳозираш ба аз уҳдааш баромада истодам ва ба ҳамин хотир барнагардондам ба детский дом малютка гаем. Ана хоҳарони азиз, ҳозир ба духовка мемонем 40-45 дақиқа тайёр мешавад. хоҳарони азиз, модарони азиз, ана бинед чӣ хел пироги мо тайёр шуд. Ана ина бинед, зубочистка умуман намечаспад, бисёр воздушный шуд пироги. ҳатман барои фарзандатон ҳамин хел тайёр кунед бо ҳамин рецепти ман, бо рецепт. Тамошобинони азиз, ана выпечкаи имрӯзаи ман пухту паст. Ана ҳамин хел хлеб пухтам ва мини багет. 2 лист мини багет буд, аллакай як листашро бачаҳо хӯрданд. Ана ҳамин хел бинед дурнаш пухтагӣ чӣ хел сабукак шуд. имрӯз хостам ки ҳамин нон неву ана ҳамин хел хлеб пазам ва пагоҳ насиб бошад нони хонагӣ мепазем. Ана ҳамин хел дӯстони азиз. Ужин пухта истодам, хӯроки шом, бомош ва фрикаделька, лӯбиё, переци замороженный, анамин охирон переце ки аз агароти худамо заморозит кардаги будам, анамин рӯз дохтам. Переци сурх, болгарии сурх, кабуташ боз ҳаст замороженный дорем. ба фикрам бо 1-2 моҳ мехӯрем анамин болгарии ҳавлиамонро, агаротамонро. ҳозир бошад зелени қоқ кардагӣ медозам ва занҷабил медозам. маззаи нағз медиҳад. Ты всё съела, молодец. Бачаҳо бошад полдник кардан. Барои полдник салат бо крабовая палочка ва оладушки мондагӣ буд, онҳоро хӯрдам. ана хоҳарони азиз, ана ҳамин хел хӯроки монанди тоҷикистон гӯем. Дар тоҷикистон мо ана ҳамин хел мепухтем, ана ҳамин хел авқот, ана ҳамин тарз кати. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ба охир мерасонем. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.
خودتان را احتیاط کنید، فرزندانتان را احتیاط کنید.